Хуше аз ҳар гӯше. Салому алайкум. Як мардаки бечора шикамдард меша, медава, туалет мерава, мешина, хай, кору борша кадан мегира, кору борша тамом мекуна, нигоҳ мекуна, дар туалет туалети бумага нестай. Ӯ қаватагӣ ба диги сосеша тақтақ мекуна, мега: «Биродар, пешта туалети бумага нестай?» Вай ами тараф, ӯ тараф нигоҳ мекуна, нестай. Мега: «Биродар, як лавка коғаз битема?» Мега: «Нестай, биродар, коғаз». Ай кисаш як 100 суму меро, мега: «Ақаллан ҳамиро биги, 10 суму ки битема». Салому алайкум. Як лаҳзаи шӯхӣ аст, биродаро. Мардак хати зануш ай хона мебарои, занак мардака безор айҷон мекунад, ки биё, бозор равем. Худаш настроение нест. Хай, бо мардако чӣ хеле нохи, ҳами солу замони шидай, ҳардуш рафтест. Занак бисёр гаписа, мардак уйла када рафтестай. Гуфтай мардак: «Ҳами рӯзғор меган, рӯзғор меган, ҳами калими рӯзғор чай?» Э, гуфтай, оно тагом рӯзаш маюм, ғорош ту анамиро меган рӯзғор.